Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. Видеои ман 2 ҳафта пеша нав монтажкарда мепартом. инҷа ма Москва рафтесем қати шавҳарам ба кори худаш ба мошини худаш рафтесай, гуфт биё бирем якҷоя ҳамта тамошо карда мерем мебиёем. Якта кӯдаки майдаки ма қатим гирифтам, дигароша ҳеварам нигоҳ кард хонада. Рафтем та бозори Садовод. Рӯзи шанбе буд. Одам беҳад бисёр, пробкаш беҳад бисёр, соатҳош дар пробка рас мекунӣ. Росига мада маъқул нашид. Айдистаи серодами пробка маъқул нашид. Баъд як-ду кас аму шиносо ҳаста дар аму бозор гуфтанд, ки рӯзои шанбе, якшанбе ҳамихел пробка, одам бисёрай. Айрӯи ами талпаву бисёрия итахи шуруъ дари бозор гашта намеша. И бугӯй, ки ягон чиз тамошо кунам ё вибр кунам, ягон чӣ карда намеша, барои ки беҳад бисёр одам. Ахела тамошо кардем, гаштем. Ягон чизе ки нагирифтам айҷа. Ана иҷа хонаи холам омадем. Зани додарам ино ҳама каса пеши ман омадан шиштанӣ, маҷбур карданд, ки биё бирем хонаи мо. Гуфтанд мести як 3-4 рӯз бамерӣ. Ман азбаски як кӯдак ма қатим бурдагӣ будам, бояд ки па гашта ман гашта меомадам. Ризо нашидам, ба ҳамин ҳамашон омадан сарҷамъ, қатимон шиштанд. Баъд амиҷа кӯдако ғам доданд, бачаи майдаки ман, бачаи додар ман инамита қучоқ карда ису бурда ғам дода задакша. Камтар бо вақтомон хуш шид, хеш табора дидем. Баъд саҳар қатӣ хистем, хонаро киштем, гуфтем ҳамихел якбора Люблино бидурем. Хай Люблиношам як бор бинем, баъд мерем хона. Рафтем Люблинорам хай нағз чемаи Садовод Люблино нағз, одам камтар гашта мешава. Ягон чи мисол бай карда, не ки мо ягон чи нахардем, барое ки шавҳарам ба кори худаш ки рафт, ман просто тамошо рафтагим қатиш. Инҷа камтарак Люблинора сиёмка кардам. Ростига дар ҷои ҷамъиятӣ ман сиёмка карда шуруъ наметунам. Хиёл мекунам, ки ҳама мара нигоҳ доранд. Барои ҳавай ман сиёмка кардандан камтар метарсам. Инҷа дири мошинмон калона, ақибда сиденникоро хол кардам. Матрас мондагӣ барои бача, аммо ақибда шитем. Дӯстони азиз, моро формамо ҳавай астай, камтар дигаш мондагия. Скидка рафтесай, инами 2 намуд 1200 ян аксия. Нависен, харидорӣ кунен, пушаймон намешавед. Катисвошо нағза, катисвошо беҳтаринан. Ман аямино бо ба бачаҳома пӯшондагиам. Беҳад хушрӯан катисвашо. На ранг мерава, на ҳичӣ. Не ки ба ин нарх дар ягон ҷо ёфта наметонед. Катисвашоам хушрӯа, нархшам арзонтарай. Фикрҳоятон дар комментария нависен. Дӯстони азиз, видеои моро лайк монен, комментарий нависен. YouTube рекомендовать мекуна. Агар лайку комментариш ки кам боша, рекомендовать карда намекуна YouTube, тамошобинаш кам мешавад. фикрҳоятон дар комментарий нависед. Дӯстони азиз, пешакӣ ба ҳамаи шумо раҳмати калон, ки моро дастгирӣ мекунед. Насиб иншоаллоҳ борои нав ай пешай борза касб карагем дар